Ассалому алайкум, дӯстон, мардам, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Савдо ТЖ. Имрӯз 2 апрел 2026 сол, навори хонаҳои арзон аз котлован бо кредит. Марҳамат баҳри шумо, дӯстон. Видео беҳтарин видео шид, дӯстон, иншоалло, ки маъқултон мешава. Нарх наво гарени арзонай, любой чиро роҳӣ кардам, бовар кунед, ҳамаи чи навор кардагем. Ҳамин савдо ки бисёр кесем, бо бисёр равон кардесам, бовар мекунед, аз ҳамаи гӯшаву канори Тоҷикистон аст, аз ҷумла мошинам ҳастай, гибкий камень ам ҳастай, хонаҳои фурӯшӣ ҳастай, аз Русияам дорем, аз Тоҷикистонам дорем, хонаҳои назди ҳавлигиам ҳастай, квартираҳои фурӯшиам ҳастай, ки баҳри шумо. Ана ака, дӯстон, дар ҳамин видео якта лайк монен, дар канал подписаться кунен. Бовар кунен, беҳтарин кор мекунен да, чунки ҳамин лайкҳои шумо сабаби тобравии наворо мешавад. Ман наворро шурӯъ мекунам, тамошо кунед. Дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский область ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Савдо ТВ ширкати акаи Нозима тавсиятон медиҳад, ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. Пашти ҳар ҳафта, иншоалло, ки бор ба Тоҷикистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликул, шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеъ, Кӯлоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. Дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ, бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат, дӯстон, вақте ки занг мезанем, мегӯянд, ки мо аз канали Савдо ТВ тамошо кардем, борҳотонро роҳӣ кунем, бародари азиз. Ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Савдо ТВра дар Ютуб тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Савдо ТВ телеграм канал кушодаги, бача азиз, ссылка ш дар ҳами таги комментария. Ана ҳами телеграм канал, телеграм канали Савдо ТВ. Дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш рафта. Ссылка ш дар комментария, даромада тамошо кунед. Салому алайкум, дӯстони азиз! Кадоми шумо хона, квартираҳои фурӯш дорен, пас ба мо муроҷиат кунед. Наворои мо дар Ютуб, дар Тикток, дар Инстаграм паҳн мешавад, ки ҳаррӯза навор дорем. Бача азиз, омада хонаҳотона профессионально навор мекунем, профессионально монтаж мекунем, ҳаракат мекунем, ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. Ватсап мо дар рӯи экрани шумо, Ютубу, Тиктоку, Инстаграм дар хизмати шумо. Савдо дар Савдо ТВ. Дӯстони азиз, дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ равонкардагӣ. Як хонаи арзон равон кардан, ки дар ноҳияи Фархор қарор дорад, дар деҳаи Уртабуз айку. Ана ҳамиҷа, ҳамин Уртабуз дар Ҳисорам ҳастай, не ки дар Фархорам бидай. Се дар хона дора, 7 сотиқ замин дора, 150 000 мега, булош пони маҳкам кардаги. Бачо, ана ҳамин хона, ду рақам дасти ватсап рӯи экрани шумо, пеши заправка ҳои тор. Хона, мега, дорои се ҳуҷра мебошад: як хонаи 7 ба 4, ду хонаи 4 ба 4, калидори 6,5 ба 3,60 мебошад. Хона аз дарун як ряд хишт ва як ряд цементблок, дӯстон, чиндагия, як долан смесь бетонӣ дорад, як рез қум, чорсад 4000 хишти дига падарка. Ба района 2,5 километр роҳ масофа дорад. Мактаб, кирпич завод, стройматериал, документош ҳамаш ҳастай. Хуб, марҳамат, дӯстон, 150 000. Дальше маълумотша занг бизанен, бигирем. Бачаҳо, 7 сотиқ, се хона. Мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Ана боз аз Ҳисор, аз Уртабузаш бо хона роҳӣ карданд. Дӯстони азиз, бозе аз Фархор, аз Уртабуз равон карда буданд, ана боз аз Ҳисор, аз Уртабуз равон карданд, ки 2,5 сотиқ замин дорад, се дархона дорад, калидор, кухня, гирдаш маҳкам дарвоза дорад. 227 000 нархаш. Нигоҳ кунед, чӣ хел нархи зӯро. Иншоалло, бачаҳо азиз, дута рақам ватсап, ватсап рӯи экрани шумо, аз зуми Савдо ТЖ занг бизанед. А мега, ки дарвозаша мечаспонем, метем, мега, об дора, свет дора, шароитҳои беҳтарини зиндагӣ дорад. Дӯстони азиз, нарх 227 000, боз муомила дорад. Кадомитонда аз ҷои соз, аз ҷои обод хонаи тайёр дар кортон, я бачаҳо, ина марҳамат, ҳами яккада сум дар кор, савдош кестай, 227 000 сомонӣ. Занг бизанем. Бача азиз, наворда лайк монед, то ки ҳамин навори мо тоб равава. Ҳамин хонаҳои мо савдо шавад, чунки ако хона равон кардан ки Савдо ТЖ бародарҷон ҳамин хонаи моро як рекламаи соз кива, одамое ки хонахар ҳастанд омада хонаи моро бигира. Ина марҳамат, хонаи арзонак. Ва дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. Ана ин хона, дӯстон, гарени хонаи зурай, бовар кунед, агар дар ҷои горячий қарор дорад. Ҷамоати Чимтепа, кӯчаи Гулпарвар, шаҳри Душанбе, дар Гипрозем, духонага, 5,5 сотиқ замин, 580 000 нархш. Аз бозори Деҳқон тақрибан 3 километр роҳ масофа дорад. Дӯстони азиз, сари роҳи калон, мактаб, масҷид дар қарибиш ҳастай, свет доимӣ, об ҳаст, камтарак таъмирталаб, документҳо 100% тайёранд, сертификат харид фурӯш ҳастай, коридор, кухня, баня, дегдонхона, нонхона ҳастай, крышаи хона барак односкатный бардоштагӣ. Дӯстони азиз, хулоса, дӯстон, нарх 580 000. Дальше рақамҳои соҳибхонада аз номи канали мо занг бизанем, бача азиз. Вақте ки хона карден, шумо да гибкий камень дар кор мешавад. Анаи гибкий камена, бачаҳои азиз, арзони бадай, 130 сомон квадраташ бо часпондан, бо ҳаққи устова, бо ҳамун маҳсулотош. Бачако азиз, ина 130 сомон як квадраташ бо маҳсулото. Ва метавонед, дӯстон, бе часпондан худтон бихарен, як квадрата 100 сомонӣ бе часпондан ва ба часпондан 130 сом. Адресҳои мо куҷо ҳай? Адресҳои мо ноҳияи Восеъ ҳай, дӯстони азиз. Ана ҳамиҷа дар Сельхозтехника қарор дорад. Лозимтон боша агар, ҳамин рақамҳои 0139 да аз номи канали Савдо ТВ ҳай, Савдо ТЖ ҳай, як занг занен, ака худаш хед мекунад. Бачако азиз, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. 150 000 сомон аз котлован, дӯстон, квартираҳои фурӯшӣ, яъне ки квартираи фурӯшӣ мегӯем, хато намекунем. Як хонага, 40 квадрат, дар этажи 13-ум, 150 000 шид. Марҳамат, дӯстони азиз. Дом худаш мега 16 этаж мешавад. Ҳамие ки ман набор кардастам, дар этажи 13-ум шай, 40 квадрат, 150-та муомила дорад. Дӯстон, занг за маслиҳат карда бигиренаш. Ва дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар Душанбе, дар Гипрозем, дар Навбаҳор қарор дорад. Маҳаллаи Навбаҳор айку, ана ҳамуҷа, назди заправкаи Тоҷирон, дар этажи дуюм, горячий этаж, яъне ки этажи дуюм беҳад зурай. Дом худаш аслан мега шаш этажа ҳай, дар этажи дуюм қарор дорад. Чорҳуҷрага, 120 квадрат ҳай. Нигоҳ кунед, дӯстон, 960 000 сомон, 120 квадрат, чор хонаи калон калон. Дӯстони азиз, одамо 60 квадрата се хона кеста, ине ки 120 квадратай, ҳамира панҷ хонаам карда метавонем. Дӯстон, маршрути д 14 45 58 6 56 19 10 ҳамин территорияда то мехӯрад. Автобуси 18 20 29 ҳамин территорияда мегарда. Об, свет постоянный, мактаб ҳаст, масҷид ҳаст, бозор ҳаст, садик ҳаст, мағозаҳо ҳастай, аптекаҳо ҳастай. 960 000 гарени нархи дора, бача. Бовар кунед, агар марҳамат, бигиренаш. Одамо 30 квадрата 400 000 савдо кестай. Ва, дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки чоркомната ҳай, 8 сотиқ замин дора, деҳаи Абдалӣ, ноҳияи Рӯдакида қарор дорад. Бачако азиз, медонен, ин ҳамин хона дар ҳолати коробка, 8 сотиқ, чор хона, 260 000 сомонӣ, боз муомила дора, занг бизанед, дӯстони азиз. Деҳаи Абдала касе бидона, агар ҳамон нафаро мефаҳмад, ки чӣ хелай мақсад маҳалла, маҳалла чӣ хелай. 260 нархи соз, дӯстони азиз, дар ниши маълумот занг зада бигирен. Дар видео агар бутонед, лайк монед, дар канал подписаться кунед. Чизе ки дорем, дӯстон, рӯӣ кунед, рекламаи пасонка фурӯшта мегзарем. Ҳаштумин эълони ирӯза. Дӯстони азиз, якта магазин равон кардан. Общий магазин ки мебинед, дар лаби роҳи калон қарор дорад. Общий панҷ ҳуҷра ҳай, дӯстон. Бовар кунем, беҳад удобный, беҳад зур, барои бизнес кардан варианти беҳтарин ай. Дар ҳами пеши ҳами магазин, дӯстон, об ҳастае, ки 24 соат, ҳавли стяжка, склад дора. Хуб, лаби роҳи калон, дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Вахш, бозорчаи Кирови як аст ку, дӯстон, ана ҳамиҷа қарор дорад. Общий панҷ дона, панҷ ҳуҷрага ҳай, ине ки панҷ то магазинам бигем, хато намекунем. Мактаб наздикиштай, масҷид, садик, бозору беморхона, аптека, ҷамоат, ҳамаш ҳастай, дӯстон. Раҳи калондай, ҳами пеши трассаи калондай дилсан қарор дорад, дӯстони азиз. Ҷои серодам, пуродам, наздикии мактаб. Хулоса, вақте ки магазин мекунен, аптека мекунен, ягон склад мекунен, ягон сехи дузандагӣ мекунен, беҳад ҷош ҷои зурай. Мегӯяд, ки 550 000 сум мегум, бо арзонаш мекунам, иншоалло, муомила дорам. Дӯстони азиз, кадомитон да лозимай ҳамин шахсията, хай, сум дар кор. Ба ҳамин хотир худтон медонед, ки дар ин давру замони ҳозир нарх наво гарони қиматай. Ин шахсият арзонтар монд, ки ҳамин савдошо камбудим ҳал шавад. Ин хеле ҳолатҳо, дӯстон, бисёр мешавад. Кадомитон дар лозимай, Кирови як адреса гӯш кунед: шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, бозорчаи Кирови як, аз бозори Ҳоҷи Шариф ҳамин 2 ё ки 3 километр роҳ масофа дорад. Дуруям қадарай. Ду рақам дастии ватсап рӯи экрани шумо, аз номи канали мо, дӯстон, муроҷиат кунед. Иншоалло, ки бо муомилаи созтон мекунам. Бовар кунед, ягонташа метавонед сехи дузандагӣ, як хонаша аптека кунед, якташа магазин кунед, якташа, мисол, ягон, хулоса, барои бизнес удобный, беҳад удобный, зур кардагиай. Дальше маълумотша занг зад бигиред, дӯстон. 550 000 сомон, боз арзон мешавад. Аз номи канали мо муроҷиат кунед. Ҳамин навор дар лайк монед, дар ҳамин канал подписаться кунед, ки ҳамин навори мо тоб рава, магазин савдо шавад. Ва, дӯстон, мегзарем ба нуҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. Хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае, ки дар шаҳри Кӯлоб, дӯстон, қарор дорад. Се комната, 6 сотиқ замин, дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Ҷаббор Расуловда қарор дорад. Дӯстони азиз, 250 000 арзиш дорад. Чӣ хеле мебинед, чӣ хеле ки дар видео дидестен, хона кадом ҳолат, кадом состояние қарор дорад. Дӯстони азиз, 150-та неки нархи созай, се комнатай, 6 сотиқ замин дорад, ремонтошам хушроак кардагиай, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. Марҳамат, аз номи Савдо ТЖ занг бизанед. Дар аввали видео, дар охири видео ватсапи Савдо ТВ, Савдо ТЖ мондагӣ, дӯстон. Ҳатто омада мо аз пешам хонаҳотона навори фасон мекунем, дар якчанд сайтҳо реклама мекунем. Ба ҳамон хотир, дӯстон, ҳаму кадомитон хона равон мекунен, адресҳоша пурра рӯй кунен, видеонавори фасон рӯй кунен, суратҳои хушрӯ рӯй кунен ва ҳамун нархам як фикрша бикунен, ки бисёри хонаҳо арзанда нестанд, баъд савдо намешава, виноват Савдо ТЖ мегӯяд. Не ки ма виноват нестем, бачаҳо, мо ҳамин кормона мекунем, дар сайтҳое мегем, мемонем, иншоалло. Агар хона арзанда ба нарх боша, агар ҳамин 1000 просмотрда савдо мешавад. Ҳамин видеоро бинен, чанд просмотр гирифтагиай, хитон бифаҳмед, бачако азиз. Ва, дӯстон, мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Киа К5, Киа К5 равон кардан, ки краскаи сафед, қадду қомати хушрӯ, мордашам беҳад мордои навқати, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, 13 000, 2013-ҳам сол, дӯстони азиз. Мотор 2.4 турбо, дӯстони гиромӣ, коробкаш автомат, бензини холӣ, 105 та нархш. Ина, дӯстон, солаш 2013, мотор 2.4 турбо, документ 100%, старт стоп, нарх 105 та, бо муомила дорад. Қарор дорад дар ноҳияи Абдурраҳмон Ҷомӣ. 2.4 турбо, автоматика, бензини холӣ, 105 ҳазор сум. Занг бизанед, бачаҳои азиз. Мошинчаам лекин мошинчаи тозаҳак, мошинчаи хушроакай, успеть кинем, бигиренаш. Ва, дӯстон, мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. Квартираҳои фурӯшӣ аз котлован, дӯстони гиромӣ, нигоҳ кунед ака. Дукомната квартира дар этажи панҷум бо масоҳати 39 квадрат. Инами квартира, дӯстон, метонен тариқи кредит ҳам бихарен. Гардиши Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, фабрикада қарор дорад инами дом. Ана ҳами проект, бачакои азиз, 200 000 ҳозирашта, духонага, 39 квадрат, муомила дорад, бачакои азиз. Хоб, якчанд фоиз пешпардохт, дальше моҳона супоридан мегирем. Ҳами 100 000 месупорем, дӯстон, мондагиша ҳар моҳа супоридан мегирем. Баъд, иншоалло, ки соҳиби хона мешавем. Занг бизанем. Ва, дӯстон, мегзарем ба 12-ҳумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар шаҳри Турсунзода, дӯстони азиз, дуҳуҷрага квартира ҳастае, ки дар этажи чорум, масоҳати 50 квадрат, дар сеюм микрорайони шаҳри Турсунзода. Ду хона ҳай, 258 000 нарх дорад. Рақамошон 53-35 да муроҷиат карда метавонед. Хоб, дӯстон, ремонтошам хушроак, ба талабот ҷавобгӯ кардагӣ, баняву ҳоҷатхона якҷоя кардагӣ. Хоб, ду хонаи калон калон, тирезаҳо. Хоб, ҳамин ҳолат, этажи чорумда, 50 квадрат, 258 000. Дальше маълумот занг зада пурсон шед, дӯстони азиз. Ва, дӯстон, мегзарем ба 13-ҳумин хонаи фурӯшӣ. Дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ равон кардан, ки назди ҳавлигиай, шаҳри Москва, Кажуковский, Калужской область мега, город Балабаново. Панҷ дар хона, 5,6 сотих замин, 127 квадрат да сохта шудагӣ, дӯстони азиз, 580 000 сомонии тоҷикӣ, дӯстони азиз, ҳамин қадар туғри мегирам. Утеп чӣ мега, утеплить кардагӣ, сохта шудагӣ. Хоб, сета колодец, оби постоянный ҳастай. Хоб, мактаб, садик, беморхона, магазин дар пеши хона, дӯстон, қарор дорам. Мега, документҳо 100% ҳай, регистрация, прописка карда мешавад. Дӯстони азиз, мефурӯшем, сум лозимай, бо муомила дорад, дӯстони азиз, 580 000 сомон. Кадоми лозимай, занг зада бигиренаш. Дӯстони азиз, ҳамин чизе ки мақсад равон кардан, чизе ки хоҳиш карден, чизе ки комментария карден, нависонден, ҳатто равон карден, ҳамаша ҳаракат кардем, дӯстон, то ҳадди имкон навори фасон карда пешниҳоди мардум кардем, дӯстони гиромӣ. Хулоса, навори мо ирӯзаш ҷамъбаст шид. Чизе буд, ҳамаша навор кардем. Ана бо рақамомо мегузорам барои қабули реклама: хона, замин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, чизе ки хулоса боша. Агар инами ватсапи Савдо ТЖ ҳай, рӯӣ кинен. Худо хоҳад, рекламаи фасон мекунем дар Ютуб, Тикток, Телеграм, Инстаграм, ҳамаи сайтҳо реклама мешава. Ҳаракат карда савдош мекунем, дӯстон. Ҳамин телеграм канали моро як хушрӯ дастгирӣ кунен, ҳамишам як пешрав бо беҳтарин. Ва, дӯстони азиз, кадометон ҳами наворои Савдо ТВра дар Ютуб тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Савдо ТВ телеграм канал кушодаги, бача азиз, ссылкаш дар ҳами таги комментария. Ана ҳами телеграм канал, телеграм канали Савдо ТВ. Дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш рафтаи. Ссылкаш дар комментария, даромада тамошо кунед.